равшани шаҳри Кулубро дастаҳое ки имрӯз дерби дастаҳои Хатлону Равшан фикр мекунам бисёр хосам. садои уштаки довар баланд мегардад ва рақобат аз маркази майдон шурӯъ шуд. дӯстони арҷманд байни дастаҳои мебинем ки мухлисони дастаи Равшан ба варзишгоҳ ташриф бо бозигузориҳои хеш акнун дастаи Хатлон ба ҳуҷум мегузарад. ҳолати ғайрибозӣ нест. ҳамларо метавонад идома диҳад Нуриддин Амроқулов. паси ӯ ба марказ, имконият, зарба ва чӣ гуна такроран мебинем ки чӣ тавр ба ҳуҷуми ҷавоб мегузаштанд бозигарони дастаи Хатлон. Сурбон Афғонов ҳамларо аз канор оғоз кард. баъдам паси ӯ буд карда истодан. Кароматло Саидов иштибоҳ кард, аммо иштибоҳи ӯро Шодӣ Муродов ҷуброн мекунад ва ҳуҷуми дастаашро идома медиҳад. иштибоҳи ҳимоятгари дастаи Равшан ва имконият барои задани гол, зарба ва гол. ҳисоб кушода мешавад дӯстони азиз аз тарафи бозигарони дастаи Хатлон ва ин ҳам ҷар футбол бозони ин даста бошад. Ҷангатен сиёба канор ҳамла идома меёбад. партов ба дохили ҷаримагоҳ, зарба боса зарбаи задаи аваз қамчина истодан. иштибоҳи навбатии бозигарони Равшан ва бо суръати баланд ҳуҷум идома меёбад. фурсат аст барои иҷроиши зарба ва такроран мебинем ки дар марказ Абдураҳмон Озимов иштибоҳ кард. Роматулло Саидов бозигузориҳои дастаи Равшан бисёр ҳам зебо аст. Наврӯз Рустамов ҳамларо идома дода метавонад. паси ӯ ба Аваз Қамчинов. Аваз дар дохили ҷаримагоҳ қарор дорад ва дар охир ҳимоятгар. такроран мебинем ки Аваз Қамчинов чӣ тавр наздик буд ба зарба аз кунҷи майдон. Кароматулло Саидов паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. Аваз Қамчинов партоби навбатӣ ва имконият аст барои идома додани ҳамла. пас ба канор партоби навбатӣ ба маркази ҷаримагоҳ. идома додани ҳуҷум. пас метавонад ба марказ бошад. на ин зарбаи навбатӣ босад. Нуриддин Амроқулов зарба гол буд баъди партобе ки аз канор шуд дар иҷрои Сурбон Афғонов. дароза идома хоҳад дод ӯ рақобатро дар хати ҳуҷум. Равшан таҳти шумораи 5 Далер Шомуродов ба хотири ин қоида вайронкуниаш. ин футболбоз ва ин 100% корти сурх аст. агар дар як тағйирот дар хати ҳамла ва як тағйирот дар хати ним ҳимоя карда шуд аз ҷониби Аслиддин Ҳабибуллоев. мебинем ки мухлисони дастаи Равшан ба варзишгоҳ ташриф ва ҳоло ҳуҷуми навбатии дастаи Хатлонро мебинем. дар хати ҳимоя танҳо ду бозигар аст. партов ба дохили ҷаримагоҳ, зарба дод дар ин лаҳза Саид Шоҳ. паси ӯ ба марказ, фурсат барои иҷроиши зарба ва хеле ҳам зарбаи қавӣ, гол. ин навбат ягон хел дарвозабон наметавонад дӯстони арҷманд зарбаи задаи Ҷангатенро ба моми рақибони худро баст. такроран мебинем чӣ гуна дастаи Истиқлол ва ҳам бар муқобили дастаи Регарта даст як бозии бисёр зебоиро ҳам нишон медиҳад. инҷо садои уштаки довар баланд мешавад дӯстони арҷманд ва Иномиддин Аҳмадзод чораи аз футбол дур наравед. хайр.